Закажи такси 24 по короткому номеру 24 24. Ассалому хоҳарам. Ассалому алайкум. Шумо нағзи, дурустми? Раҳмат, нағз. Чӣ хизмат? Гули садбарги суп сурх айми, ими суп сурх. Ҳа, ҳа, гули садбарг мо ҳаст. Вай, донаш чанд пул, хоҳарам? Донаш 20 сомон. 20 сомон? Арзон намешавад мисали, хоҳарам? Мо арзон кунед сали. Акуҷон, охираш 15, ин арзон намешавад. Се донаш чанд пул мешавад? Се донаш 45 сомон. 45 сомон. Ини се дони упаковка ки ҳам ту хушрӯ кунед, ам майлашми? Ҳа, хуб шудаст ҳозир. Манзур, 45 сомон қасде. Ина, марҳамат. Мана, хоҳарам. Манзур, ҷону дилам, ман ти зодрӯзат ки табрик мекунам. Мана, ҷонам. Раҳмат. Ана сдача то. Бо пул ҳайми? Ҳа, ҷур, рафтим, пирожки мехӯрем, ҷур. Бо пирожка мерем?